расман муҳорибаи унвонӣ дар финали гран-при вазни нимвазнини ACA байни сеюм рақами рейтинг Адлан Ибраҳимов бо рекорди 8-2 ва панҷум рақами рейтинг Фаридун Одилов бо рекорди 18-2 рӯзи 16 декабр дар Москва дар турнири ACA 182. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. дӯстон, аллакай имрӯз турнири ACA 178 баргузор мегардад ки дар он 5 варзишгар аз Тоҷикистон баромад мекунанд. Анис Ёқубов, Беҳрӯз Зуҳуров, Ҳафиз Сакибеков, Давлатманд Чӯпонов ва Оятулло Муминов. турнир имрӯз аз соати 16:30 ба вақти Москва ва 18:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 21:30 ба вақти Москва ва 23:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мо аллакай дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ гузоштем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед ва ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. чемпиони вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад гуфт ки чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов дар формаи хуб қарор дорад ва Муҳаммад боварӣ дорад ки агар Ҳабиб ба ҷангҳо баргардад, дар кадом вазне ки набошад чемпион шуда метавонад. ҳабиб бо ман бозӣ мекард, дар зал маро ба монанди бозича ҳар тараф мепартофт. дар сари ман фикрҳо меомад ки ман барои камарбанд бояд ки ҷангам, а ин шахс бошад бо ман бозӣ карда истодааст. ҳамон вақт ман дар Нью-Ҷерси қарор доштам ва Ҳабиб дар тамринҳо маро қариб ки мекушт. баъд UFC расман муҳорибаи маро зидди Леон Эдвардс эълон карданд ва ман ба худ фикр карда гуфтам ки худи ҳозир ӯ бо ман чӣ корҳо кард? оё ман тайёр ҳастам ё не? ҳабиб метавонад ки худи ҳозир баргардад ва чемпион шавад. дар кадом вазне ки худаш хоҳад ӯ чемпион шуда метавонад, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад дар вазни нимёна баромад мекунад. Ҳабиб Нурмагомедов бошад дар вазни сабук баромад мекард. шаби гузашта ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев ба дигар ҷангвари вазни худ Трей Огден визов дода ӯро ба муҳориба даъват кард. Алиев дар саҳифаи твиттери худ чунин суханҳо навишт: Трей Огден, мо кори нотамом дорем, биё ин корро ҳал кунем, навиштааст Алиев. хотиррасон мекунем ки соли 2022 ба Нурулло Алиев муҳориба зидди Трей Огден пешниҳод карда буданд ва муҳорибаи онҳо бояд ки рӯзи 25 феврали соли 2023 баргузор мегардид. оиди ин чиз Нурулло дар пахши мустақими инстаграми худ хабар дода буд ва мо оиди ин чиз навор карда будем, лекин ҳамон вақт бо сабабҳои номаълум муҳорибаи онҳо баргузор нагардид ва рӯзи 25 феврал Нурулло зидди Рафаэл Алвес ба муҳориба баромада ғалаба ба даст оварда буд. акнун чӣ гуне ки мебинем Нурулло ба Огден визов дод ва мехоҳад ки зидди ӯ муҳориба гузаронад, кори нотамомро ба анҷом расонад ва ҳамчунин қасди Лоиқ Раҷабовро гирад, чунки Трей Огден дар муҳорибаи охирони худ дар муҳорибаи наздик зидди Лоиқ Раҷабов бо қарори дувваро ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.